зиёда аз 10 нафар ҷавонон барои омӯзиши лоиҳанависӣ ҷалб гардиданд. Ин иқдоми навбати донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон мебошад. Донишҷӯён ба таври озмунӣ ҷалб гардида ҳар яке лаёқати омӯзиши лоиҳанависиро доранд. Ба ҷавонон коршинос лоиҳачӣ Мақсуд Арипов семинари омӯзишӣ мегузаронад. Донишкада як моҳ пеш бо оҷонси аккредитатсионӣ ки донишкада барномаҳои таълимиро аз аккредитатсияи байналмилалӣ мегузаронад, маъракаи баҳодии ихтисосро гузаронид. ин оҷонсӣ дар олмон ҷойгир аст. муайян гардид ки донишгоҳи Аврупо бештар ба таври амалӣ дарсҳои худро мегузаронанд. ва имрӯзҳо мо донишкадаи иқтисод ва савдо бо якчанд корхонаҳо, якчанд ташкилотҳои давлатӣ корбарӣ бурда истодаем. онҳо яъне коршиносон аз корхонаҳо, аз бонкҳо, аз ташкилотҳои давлатӣ онҳо дар дарсҳо иштирок мекунанд, ба донишҷӯё дарсҳои амалӣ медиҳанд. ин яке аз мақсади асосии имрӯза мо ва омӯзгорони мо мебошад ки робитаҳои зич бо истеҳсолот бо корфармондеҳо мебошад. семинари мазкур низ имкон медиҳад ки донишҷӯён ба таври амалӣ бисёртар кор кунад. мақсади асосии семинари омӯзишӣ ин дарёфти чеҳраҳои лоиҳанавис ва омода намудани ҷавонон барои навиштани лоиҳаҳои махсус мебошад. семинар 4 рӯз давом карда донишҷӯён пас аз хатми омӯзиш лоиҳаҳои худро омода месозанд. امروز از طرف استاد مقصود عریپوف در موضوع اداره کنی لایحه برای ما دانشجویان ترینینگ گزارنده شدند. در این ترینینگ اساساً در خود لایحه چیست و چه چیزها را در بر میگیرد، بسیارتر به کدام پونکت های این لایحه‌ای که ما میخواهیم میسازیم و پیشنهاد میکنیم در کدام پونکت ها بسیارتر دقت جلب کرده شود و بسیارتر به کدام پونکت های آن اساساً کار کرده شود. پس از آموختن من بسیار نقشه ها دارم که در آن من بسیارتر باید لایحه ساختن و چطور پیشنهاد کردن آن را چطور که ما استاد به ما آموختن و در آینده در یکی از موضوع ها من میخوام که لایحه خود را پیشنهاد کنم و این درس استاد به من بسیار کمک فوری میرساند. бояд гуфт ки ба ин семинар донишҷӯёни курсҳои 1 то 4 ҷалб гардиданд. донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бо 15 давлатҳо ва зиёда аз 48 донишгоҳҳои Аврупо шартномаҳои ҳамкорӣ дорад. дар ин раванд низ лоиҳаҳои зиёд пешниҳод шудааст ки донишҷӯён пас аз омӯзиш барои амалӣ намудани лоиҳаҳои худ кор ва баҳри пешрафти донишкада саҳми арзандаи худро хоҳанд гузошт. гузориши Саид Мухтори Саиданавар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.